имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ-Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Борбади ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 мавриди истифода қарор гирифт. Иншооти таълимӣ барои 1260 нафар дар ду баст пешбинӣ шудааст. Арзиши умумии харҷномавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 дар маҷмӯъ зиёда аз 14 миллион сомониро ташкил медиҳад. Фармоишгари иншоот муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо буда корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ниагара-а ба анҷом расонида шудааст. Шароити таълим дар муассиса бо назардошти талаботи замон фароҳам оварда шудааст. Хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фаннии кимиёву физика ва биология бо озмоишгоҳ, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон ва писарон илмҳои дақиқу ҳунарҳои гуногунро аз худ намоянд. Барои баландбардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон синфхонаҳо барои бозӣ ва баргузории мусобиқаҳои шоҳмод низ мавҷуд мебошад. Ҳамчунин иншоот дорои синфхона барои инкишофи кӯдакон, утоқ барои ҳамшираи шафқат, ошхона, китобхона ва синфхонаи омодагии дифоӣ ҳарбӣ мебошад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити таълим таваҷҷӯҳи насли наврасро ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ ҷалб намуданд. Истифодаи самараноки шароити мавҷуда метавонад ояндаи дурахшони насли наврасро таъмин намояд. Дар баробари ғамхориву фароҳам овардани шароит аз ҷониби ҳукумати мамлакат бояд волидайн низ барои саводнок шудани фарзандони худ бетаваҷҷӯҳ набошанд. Корҳои сохтмонӣ дар бинои мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 моҳи апрели соли 2018 оғоз гардида буд ва қабл аз муҳлат ба анҷом расонида шуд. Дар гузашта ин муассисаи таълимӣ хонандагонро то синфи 4 ба таҳсил фаро мегирифт. Бо назардошти зарурат дар доираи иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ бинои нави муассисаи таълимӣ бунёду ба истифода дода шуд. Минбаъд хонандагони ин маҳаллаи ноҳияи Синои пойтахт дар шароити замонавӣ донишҳои муосирро аз худ мекунанд. Ҳамчунин хонандагон метавонанд дар толори барҳавои варзишӣ ба солимгардонӣ машғул шаванд. Толори варзишии иншоот 450 метри мураббаъро дар бар мегирад. Бинои замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 аз 3 ошёна иборат буда дар маҷмӯъ дорои 27 синфхонаи бо аёнияти хониш муҷаҳҳаз мебошад. Иншоот бо системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст буда камераҳои назоратӣ дар ҳар як ошёна ва атрофи он насб карда шудааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ ҳозиринро ба муносибати ҷашни Наврӯзи аҷам ва ифтитоҳи бинои нави муассисаи таълимӣ шодбош гуфта, омӯзгоронро бо истифода аз шароити мавҷуда барои боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим муваззаф намуданд. Пешвои миллат зимни суҳбат дар бораи фазилатҳои Наврӯзи аҷам таваҷҷӯҳи ҳамагонро ба анҷоми корҳои ободонӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ дар тозагии маҳалли зист ҷалб намуданд. идомаи бунёди ҳамин гуна муассисаҳои замонавии таълимӣ дар асоси сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи ғамхориву таваҷҷӯҳ ҷиҳати таъмини ояндаи дурахшони насли наврас сурат мегирад.